Ба шумо билетҳои самолёт лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Эй! Мегзари ба ҳами тамера қанато тит пит хеле салом алейк нест? Салом алейкум ака. Акҷо омадӣ? Ҳамун тарафи боло. Хеле рагарди дига шуда, пулдор шуда, а? Не ака, шукри худо мо ҳам кам-кам бизнес мекунем. Ту худат чӣ кора будӣ? Ҳамин корвон дар кастум бурук савдо мекунем. Кастуну бурук? Хак шаҳр нест, аки дига хе илтимосат кунем, хеле хай хоҳиш кунем. Хай худат бачаи баақл, хай кай меояй савдо? Бега. Бегаи размери мара медонӣ? О, ака, 100%. Як кастуни бурук чотки размери ман парсвети соат. Қабул аст. Ждат мекунам бегаи. Шид ака. Биза бира пай короча. Бале. Чико мегзара на салом на алейке бахду ҳайрон мешавам. Мегум ки кучада меёку куча гал-гал шукуфон мешавам. Чо кардӣ? Ин шамандар качокайку. Э духтарак, илтимос мара ин бигзаро. И ҳар рӯз мара мебинам, мега ки размери мара медонӣ, ма дар футболка ман сағри камбағала чу меём. Майли, рафтем. Ма дар пушти баҷӯшам. Эҳе, ассалому алайкум, духтараки хула. Ва алайкум ассалом. Акай Самандар, мумкина бигзарем? Оҳо, бо ҷони дил, шумо дар зелёни светофорай. Марҳамат. Э, ои киай? Аҳамият нате, тиличкамай. Нахо ки ин биза дар амиҷа бибанди охи. Ҳаммара хурдаира, ҳамма расво кадая марда капакаво ҷомара пушти ҷома дял дял кадестаю. Я минут дам ту мегирӣ? Намемонӣ агар хорем. Асбому вайрон кардан хитиями бузтон. Буз бихар, буз бихар, нигоҳ мекунем. Ови нигоҳ кунем, чо мекунам? Ҳама гашничоро хӯрдану пудиноро ҷиқидай. Ини бо бахлаҷоноро чӣ мекунам? Бовар ки ҳами ҷаври тиқи хитиями бузин на асаб мондай, на гуфти русон нерви. Сирон вайрон шидай. Ба бира духтур бира? Духтур бира. Рӯзи бозор ҳам ҷо махмай куҷо мери? Куҷо мери? Ба духтур фарёд ку. На у ҷурам да ҳамсоя монда занг зидем. Духтура доктор гуфтум биё ки асабом вайрон шидай. Сиром бо ҳам пишти сиром ҳам хам мекашам хе. Духтурама. Ча? Биё бугу, биё бугу. Сиром вайрон шид, нервиём баланд шидам ҷа. Биё, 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 биё. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Да ҳамин рӯзи якшанбе мемонед одамора ки ҷа дар хонашон дам бигирам. Биё доктор, доктор биё. Ҳа, тинҷаи дар рӯзи истироҳатам одамора фарёд кунед. Э биши. Э бовар ки докторҷон, я буз хириде. Рӯзи дурӯз бе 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 асбом хиром карда овози ин ина. Бе асбом хиром шуда ҷаври буза. О метем намехӯра, худ метем намехӯра. Я мехӯра бо бе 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 бе. Асабо, асабо, асаборо хароб карда. Бибин, рости гап не, ҳамин мест кунам, хуб мекашам. Бул ҳамин боло нигоҳ карда бести, бо андак сар метияку, бо андак ҳамин бо андак соз мешавам, бо ҳам хеле мешавам. Барои асаб гуфтӣ, а? Асаб, асаб. Ин ай парашока бигӣ? И ба асаборо ором мекунад. Ҳо, ҳо. Докторҷон, ира пешаи хӯрок хӯрдан накунӣ ки баъди хӯрок. И барои худат нест. Барои ки агане? Барои буз. Азизам, рости гап ҳамин шуморо дар истгоҳ дидам. Ин ҳусни ҷамоли шумо ба ман ошиқ шудам. Бовар мекунед? Тавба кардаме, тавба кардаме. И духтаре ки хушрӯ би, э дига одам набуд ҳамонро биёвӣ. Агар шумо хоҳед, ман ба шумо аз осмон ситора канда меорам. Манш, кай меоред? Вақте ки шаб шавад, ситора пайдо шавад, ман албатта ба шумо ситора меорам. Гиред. Ака, тинҷиай? Як мардак ҳамуҷа хӯрок хӯрду, ҳамин ҳуҷҷатоша бечора монда рафт. Ман ҳамин қабур омадам, гуфтум наёфтам ва агар омада монад гап занед ки Сабурҷон ном як мардак ҳамин шумо ҳамин қадар коф наёфт, ҳамин ҳуҷҷатоя гирифт. Бародар, ира баре ҷош намоне? Чиба? Ин менюай. Бовар ки занак ҳамин вақтҳои охир аҳамияте медум, ягон кор маънӣ надорад. Бовар кида ин ҳами қолини калидора як ҳафтаи бар бишу мегум, бар бишу мегум, намебаре бишӯй. И ҳафтаҳоро худо дода, бубар бишу. Бовар ки ҳамин калидор дуру медурам, қолин айдама меояд. Қолин айдамат меояд, кам дар тай қолино ностуфкуву, қолин ай қафот нарава. Қолина усу бумон. Пага бачаҳо экзамен доранд. Пага экзамен доранд бачаҳо. Экзамен доранд ё як ҷони ширинан, ё як ҷони ширинан. Тайёрӣ чӣ хел? Тайёриё? Тайёриё таҷон 100%-ае, неки ҷада як гапи дигар. Ҳамин маълим рости гап гуфт, ба хотире ки ҳамин бобод гуфт, ҳамин Абуали ибни Синода монанда гуфт, хайм ба хотири ҳамин бобод ки ҳамин бисмада монанда гуфт, ҳам бисм биги биёр гуфт, экзамен та мемонам бира гуфт. Ҳам хеле гуфт? Раҳмати бобо та монанда гуфт. Хайна бачам ба хотири бобит ина ма. Ина. Ҳай карде. Эй бобом шери нар буде, худо раҳматиш кунад. Тайёрии ту чӣ хел? Тайёри ма соза ота. Лекин ҳамин муаллим бисёр таъриф кард тағои ма. Тағои ту таъриф кард? О, гуфт бобоҷон Ғафурда бисёр монанда, аммо як 50 сима гуфт биёр, экзамен та мемонам. Ҳай бачам, тағоита ки монанд боша, очата бугӯ, мана нагӯ. Ой, на, бачам, хуб. Мардак балои, ҳамин як акай мара чашми дида надорӣ. Дар акай ма монандай гуфта, и гапа гуфтеси, буброр буте 50 сомонара гудакда охи. Рост мегӯй занам. Акай там бегона нест. Сухтем, сухтем да ма. Раҳмат ата. Ассалому алайкум. Бия ака. Вақташ омадам, отаҷон. Чӣ мегарди? Бовар ка, ҳамин динай дастам холидест буд. Чамши. Чӣ ата? Эё, бисмилла. Тайёри ту чӣ хел? Тайёриёри ма зурай ота. 100%. Маълимам гуфта ки ҳамин отитада гап нест гуфт. Ҳамин отита дар ҳақиқатан аниро ота баги гуфт, меарзам. Рост гуфтай маълими бачам. Отат ба таъриф аст. Ба таъриф аст отат. Бо чӣ гуфт маълим? Бо гуфта ки ҳамин отат Абу Абдуллои Рудакида монандӣ дорад. Ана бира ҳамун 500 сомон биёр гуфт, экзаменото баги бира. 500 сом биёр гуфт? О! Гӯш ки бачам, бира маълимта бугӯ ки ӯ отаи ман нест.